Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бародаро, хоҳаро, апо, модаро. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Обчакарон 151 Аренпир Пахтакор, якум кӯча Балниса, 100 метр масҷид, магазин, мактаб Балниса қарор дорад. ин хонаи мо. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. хонаи мо аз 3 сотиқ иборат аст. 4 дар хона, кирпичи пухта, деэтажа карда мешавад. Обуш доимӣ аст, светои шаҳрӣ. ҳам качалка дора, ҳам оби доимӣ. масъалаи обуш проблема нест, ҳеҷ проблема нест. паси хона инам қаҷо дора. качалкаш дар иҷа. якум хонаи мо. чизи чораш қатӣ. дастархоншам дохил аст. ҷа ҳоҷатхонашай нишона метиҳем. иҷа анҷомхона, кладовка. мегзарем хонамо. дуюм хонаи мо. тиёр ремонтиш фақат метрои зиндагӣ мекунад. мегзарем сеюм хонаи мо. масъалаи обуш проблема надорад. душаво. хонаи мо навбати чорумаш. бо чизу чораш фурӯхта мешавад. кондитсионер дута дорад. Diyeyim кондитсионераш. Алиш чо 3 сотиқа гуфтем. Инҷа камтарак ҷо дорам.
خونی دا برم. این خونیش هم پرابلم ندارم. خوش میاد. آوش دویمی. چیزی چوراش میسته. اینجا یا جوی دیدون نامبندی. اسم میگیریم. یک بار دیگه تکرار میکنیم هموطنان عزیز، خانه قرار دارد در ناحیه فردوسی، محله ابچکران 151، орентир пахтакор, якум кӯчаи Балниса, 100 метр масҷид, мактаб, магазин Балниса. хона аз 3 сотиқ иборат аст. 4 дар хона кирпичи пухта детажа карда мешавад. чизу чораш хати фурӯхта мешавад. нархи хона бошад $50,000 амрикоӣ. хариди фурӯш ба асъори миллӣ баромонда мешавад. номери телефон барои тамос 30 80 86 00. раи кӯча ҳамаш асфалт симент кардагӣ. машкҳо меоянд 45.